Салом алейкум, братва, баланд садин. Короче, өзүме дурем бу гап чап мекунем. Короче, дина пашти ҳамаи бозида бозӣ кардем. Ман чидаам ҷа фаҳмидам ки ҳамин бозӣ пеналти вақте ки аввал бозида медурен хеле вигришҳои калон мета. Так. Барои ҳамин чиқор кунам дар кор. Короче, медурем аввали бозида вигриш мета, баъд хеле сливат мекунам. Камтарак сум мебурем, сразу мебурем. Фреб мекунем сайта. Так, нигоҳ кунем, якам ставкамо гузашт. Темуш гузашт. Баланс 686, 724, 761. Тамом. Уже дальше сливат мекунам. Короче, аввал 3, 4 то 5 тараи хеле вигриш мета. Мебурем уже нигоҳ кунем. Баланси мо 761 000 ки 1 минут нагузашт. ҳамин чизҳоро бародаро шуморам аҳамият биден, аҳамият дода бозӣ кунед. Мақсад любой бозӣ ҳамин хеле ки вақте шумо бисёр бозӣ мекунед, заёб меред, мақсад азарт меред, сумотона бой метед. Ҳамада борбори удачи шер бачаҳо.